салом, як хабар. Агенти зидди фасоди Тоҷикистон тасдиқ кард ки чорави ҳабси пешакӣ Исматулло Абдуллозода роҳбари пешини фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ба чанде аз зердастонию тағйир дода шудааст. агенти гуфт Аслиддин Маликзода, Муҳриддин Давлатов ва Тағоимуро Ҷуразода се зердасти роҳбари пешини фурудгоҳи байналмилалии Душанбе бо сабаби пурра пардохт намудани зарари молиявӣ аз ҳабс озод шуданд, аммо забонха доданд ки маҳалли истиқомати худро тарк намекунанд. худи Исматулло Абдуллозода як қисми қарзро барқарор карда уҳдадор шудааст ки аз ҳисоби фурӯши амволӣ ба ҳабс гузошта шуда зарари боқимондаро пардохт намояд ва чораи пешгирии нисбати ӯ ҳам тағйир дода шудааст, аммо мушаххас нест ки ӯ аз боздошт раҳо шудааст ё не. пештар расонаҳо хабар доданд ки Исматулло Абдуллозода, Аслиддин Маликзода, Муҳриддин Давлатов ва Тағоимуро Ҷуразода бо шарти берун рафтан аз маҳалли истиқомат ба пардохт намудани 300 миллион сомонӣ аз боздошт раҳо шуданд. агенти зидди фасод хабар дод ки тафтишоти пешакӣ аз рӯи парвандаи ҷиноятӣ идома дорад. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.